C I C I C I. Ее пока Она скрывает свое лицо. И не ничем это твое, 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 yeah. Ту кундорене ки барои қапидан. Ма, шукронаи Худо, ҳамаи ҷон барои қапидан тенҷа. Вообще молодец. Амишка, мам қадуста медорам ки. Ранги т на сурати наомондагим да чӣ хеле буд, ранги так чӣ хеле. Майдони Панҷакент рафти, омадӣ, ку ранги он пештарат чидагӣ. Красавчиком тигром. Хандаш тарафорид боги бариш имшабай тайвай бомонда. Шӯхӣ буд ё серьёзно? Серьезно. Хайрат ки серьёзно, ма шӯхӣ намебарам. Für die Arschlochs, Straßen, Hustler, Haft ist zurück. Chop, mach mal Platz da, der Offenbacher. Ҳамиҳо. Баги беҷа. Дегол явқотш надушта меги. Не ки Муҳаммад ира гирифти, аму Так дарак надорӣ. Муҳаммад, о Муҳаммад. Гирифти, да 3 сол зиндагӣ кардӣ, 3-4 сол баъд бояд зан я бигӣ. Мегира? Гӯш кун, Муҳаммад. Як. Не, гӯш кун, ин мошин мошина давлат мебарад, запаска мекунад. Фаҳмидӣ? Запаска намерад, оз мерем, агар мекафид, балони нава мемондем, бо мерафтем. Барои ҳамин запас хуб аст. Мегира бо. Ҳеч намегӯй, зан мегира. На, Муҳаммад? Хеле иҷозат чӣ метиёх, ҳа? Мегири, а? Мегири, а? Мегира, мега, на. Друзья, спонсором сегодняшнего ролика является букмекерская компания 1xBet. Чтобы подобные видео выходили чаще, переходите по ссылке в закрепленном комментарии, регистрируйтесь на сайте и получайте 5000 бонусных рублей по промокоду HAZL. Ха, братчика, хитайқа басавод мегирӣ, куя шера мегум, ку амро таҳлил ки. Ку шоир чӣ гуфтай? Дило, ин олами фонӣ ба як дирам намеарзад. Ку амира таҳлил ки. Дар вақтҳои ова мороженое дирам будо, зия сомонӣ шудага. Шоир гуфтагие, ки да ҳар рӯз да кӯдако пул тие, мороженое харед. Гапа кам кун, тезтар плате. Ай, Мадина, дар ҷо чо кардести? Олям ҳамин суратгирӣ намондаё. Сағира баъди ҷудо шидан хел ама соҳиби любой шидим, не дом да хона гирифтум, мошин, зану кӯдак. Ту то 67 солагӣ там хемери ку, бо ҳами хемера. Як гадим намеша тира. Хемери ку, бо як бор дигар ҳами хемери. Ин суратгирӣ Азуя. Ама чо чо кардести, брат, таксафар дар аренда табус ко раис дар дора ду рӯз шиде, бача. И кия, ман намешиносум. Ин ҳами шӯхӣ мекунад. Я ҳами маҳалла да як бачаи шои камкам шӯхӣ мекунад. Ин ҳама ҷо да фаҳме харида мақсад. Ма бисёр гап наза, суми аренда то бискор. Суми аренда ирӯз биромад, дар кор сир намекунам. Салом алейкум. Чорта манту, чорта самбуса чанд пул мешавад? 25 сомон. 25 меи 50 сомон сдача дар кор не. Тавр шояд ҷеза. Е, гавни. Чӣ сдача дар кор не? Хо? Ин молодец. Пул ҳамаша миҷанда. Кризис, кризис. Хай. Ассалому алейкум. Валейкум. 10 та манту, 10 та самбуса чанд пул мешавад? 50 сомон. Меи 100 сом нагиред, сдача дар кор не. Эй, нашнаки қоил кард. Гавни ҳама карса. Ҳай, моя пул тӯб кадосиму? Э, гавнес, гавнес. Ассалому алейкум. Валейкум салом. Сдача маҳо як табоқ самбуса тид. Зачем любить, зачем страдать? Все равно для таджиков невеста выбирает мат. Знакомьтесь, это птица кабелина. Отчего, естественно, в любовных делах проблем не испытывает. И в большей степени действует показательно перед своими пацанами, которые трутся на веточках неподалеку, в надежде присоединиться. Кобелина вооружается Рафаэлкой и в последний раз занюхивает свои яйца. Он готов. Сочная самка прибыла. Но она оказалась достаточно умной для того, чтобы понять, что это галимый развод. Она берет Рафаэлку, делает вид, что ей кто-то позвонил, и улетает. Кобелина в гневе. Динамо, мразь, Динамо, Динамо, мразь, мразь, шлюшка. Естественно, он потом заходит в ее инстаграм и отписывается, забирает поставленные лайки и не забывает написать пару комментариев под ее фотографиями. Пацаны одобряют. А это значит, что честь восстановлена. Дар вақти ҷавонӣ надорум оромӣ. Э, ба худо, ай дастоя хедаку ҳама бангиву наркоман шида. Бас кинене, чокаде шумо хали мекине, охи бас кине. Оқибати гапи зиёд. Ама гуфтештай бохон. Ама сага башма чи? Батра ози пака э бушлака ози не пака. Фарамедуни мекла атака. Хоп, кес кеш. Хабале кес табале бемери ке да толо боло боло ла бри биди. بابا ويا بابا انت سيد وانا شبلك وحاميني. بسم الله الرحمن الرحيم، الله لا، بسم الله الرحمن الرحيم، لا، شفت، لا شفت. Гӯш кун. Гӯш кардестам охи. Путина мешиносӣ? Путина мешиносам. Анаму Путин президенти Россия шидай. Ту донӣ? Ова. Очази камоҷоне, ман барвақт медонистам. Очази камоҷоне, ҳоли Путини гуфтагӣ президент нашуда, ман медонистам, ки президент мешавад. Ай куҷо медонӣ? Очази камоҷоне, мара разведкам зур кор мекунад, фаҳмидӣ? Ана куҷо? Ай ҳама асосиш. Кани гап зан. Имшав дар кинотеатри худмо кинои сексуални омада. Мирем. Очази камоҷон, кинои нағзай. Ака тамошка тамошош кардам, очави камоҷон, ай аввал то ахира кайф мекунӣ. Ту донӣ? Очази камоҷон, кинои нағз бошам, мерем. Кани камтарша нақл кун. Хай, гӯшта ин тараф биё. Не, ҳамин хел бугу, мешнавам, ман карам. Кинои айбиай. Бешармиай. Ту донӣ? Кани камтарша. Ҳамин хелиай. Rangi tu nestai замин. Тегарени ба маза, тегарени. AHM Records. Тегарени ба мазаи ранги ту нестай замин, туи баландтара космос. Та асали моҳи май, да осмона моҳи май, ранги ту нест дигар остров. Тегарени ба маза, ранги ту нестай замин, туи баландтара.